ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманди телевизиони симои шаҳри Панҷакент. Нашри навбатии барномаи иттилоъотии пайғом манзури шумост. дар доираи рушди ҳамкориҳои самарабахш бо кишварҳои осиёи марказӣ дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд мулоқоти раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо ҳокими вилояти Фарғонаи Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва роҳбари маъмурии вилояти Бодканди Ҷумҳурии Қирғизистон доир гардид. дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд мулоқоти сеҷонибаи раисони вилоятҳои Суғди Ҷумҳурии Тоҷикистон, Фарғонаи Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва Бодканди Ҷумҳурии Қирғизистон баргузор гардид. дар мулоқот раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода, ҳокими вилояти Фарғона Хайрулло Бозоров ва намояндаи ваколатдори президенти Қирғизистон дар вилояти Бодканд Абдикарим Алимбаев иштирок намуданд. нахуст раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода меҳмононро ба вилояти Суғди Бостонӣ хайрамақдам гуфта, баргузории чунин мулоқотҳоро барои таҳкими муносибатҳои дӯстона муҳиму саривақтӣ арзёбӣ кард. таъкид гардид ки бо сиёсати пешгирифтаи роҳбарони давлатҳо пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев ва президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Содир Жапаров ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ ва гуманитарии минтақаҳо ҳамасола мустаҳкам гардида ба марҳилаи нави рушд ворид гардид, зеро муносибатҳои минтақавии халқҳои тоҷику ӯзбек ва қирғиз таърихи дерина дошта, мардумонамон ба анъанаҳои неки гузаштагон арҷ мегузоранд. мулоқоти сеҷонибаи раисони вилоятҳои Суғду Фарғона ва Бодканд ки дар рӯҳияи созанда, ҳамдигарфаҳмӣ ва дӯстона ҷараён дорад, натиҷаи талошҳои пайвастаи сарони давлатҳо дар роҳи расидан ба зиндагии шоиста дар минтақаҳои ҳаммарз мебошад. баргузории чунин мулоқоту вохӯриҳои сеҷониба аллакай ба ҳукми анъана даромада, ҳамасола ташкил ва доир мегардад ки ба густариши муносибатҳои тарафҳо таккони ҷиддӣ мебахшад. тазаккур дода шуд ки вилояти Суғд дар доираи сиёсати дарҳои бози ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон бо зиёда аз 60 давлат мубодилаи молу маҳсулот дорад. дар ин раванд таваҷҷӯҳи бештар ба минтақаҳои ҳаммарз дода мешавад. ҳокими вилояти Фарғона Хайрулло Бозоров ва намояндаи ваколатдори президенти Қирғизистон дар вилояти Бодканд Абдикарим Алимбаев низ аз тақвияти ҳамкориҳо истиқбол намуда, барои боз ҳам густариш бахшидани робитаҳо изҳори омодагӣ намуданд. ҷонибҳо бо баррасии дурнамои ҳамкорӣ барои татбиқи лоиҳаҳои муштарак, гузарондани бизнес форум бо ҷалби соҳибкорони муваффақи Водии Фарғона, ба кор андохтани корхонаҳои нави истеҳсолӣ, ташкили мулоқоту музокироти доираҳои тиҷоратӣ, соҳибкорон, бахшҳои маорифу фарҳанг, табодули таҷрибаи хоҷагидорон, муассисаҳои олии таълимӣ, гузарондани мусобиқаву озмунҳои мухталиф дар навоҳии назди сарҳадӣ, рӯйсҳои фарҳанги вилоятҳо мубодилаи афкор намуданд. раисони вилоятҳо ҳамзамон ҳамовозии худро дар мубориза бо ҳама гуна хавфу хатарҳои ҷаҳони муосир аз қабили терроризму экстремизм баён доштанд. қайд гардид ки ҷаҳони зудтағйирёбанда водор месозад ки бар зидди ҳама гуна ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро ва иғвоангез муборизаи дастаҷамъона бурда, баҳри оромиву субот ва зиндагии бехавфу шоистаи сокинон дар ҳамбастагӣ талош варзид. дар охир раисони вилоятҳои Суғд, Фарғона ва Бодканд нақшаи чорабиниҳои муштарак барои соли 2025-ро ба имзо расонданд. ин ҳуҷҷати муҳим имкон медиҳад ки равобити дӯстона ва ҳамгироии тарафҳо боз ҳам ривоҷ ёфта, муносибатҳо боз ҳам таҳким ёбанд. зимни сафари кори навбатии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо рафти корҳои ободониву созандагӣ, сабзу хӯрамгардонӣ, рушди соҳаи кишоварзӣ, ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ дар ҷамоатҳои деҳотӣ Хурмӣ, Халифа Ҳасан ва Амондара шинос гардида, роҳбаронро барои иҷрои нақшаҳои навбатӣ вазифадор кард. соли равон бо дастгирӣ ва маблағгузории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, сохтмони қисмати нотамоми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 31-уми деҳаи озодагони ҷамоати деҳоти Хурмӣ аз сар гирифта шуд ва ҳоло ин ҷо кор идома дорад. бинокорони ширкати сохтмонии Зафар Сохтмон то имрӯз деворбардорӣ ва бомпӯшкунии биноро анҷом дода, ҳоло андоваи дохил ва берунии бино, бунёди роҳрав ва дигар корҳоро идома медиҳанд.
ضمن بازدید رئیس شهر پنجکент عبدالخالق خالقزاده از رفتی تجدیدی بنا با بیناکاران جهتی با طرح موافق به ترتیب آوردن صحنه بنا، ورزشگاه و انجام با صفتی کارها دستور داده شد. صاحبکاران و ساکنان دهه آزادگان جماعت دهاتی خرمی شهر پنجکent برای منفرش نمودن راهی بین شهر و دهه آمادگی میگیرند. ضمن بازدید رئیس شهر پنجکent عبدالخالق خالقزاده اطلاع داده شد که حالا با صرف بیش از 400,000 سومانی در مسافه بیش از 1 کیلومتر به فرش راه قم و شغل کشیده تخت و هموار کردند و آن با مساعد شدن وضع آب و هوا تا پیوست شوی به راه آزادگان شینگک در مسافه نزدیک به 3 کیلومتر هموار و شیبه کرده برای منفرشکنی آماده کرده می شود. همچنین امسال تشبسکاران منفرشکنی راهی آزادگان جماعت دهاتی اماندرا نیز ادامه داده باز 500 متر آن را منفرش نمودند و این کار من بعد نیز با دستگیری صاحبکاران شخصان سخاوت پیشه و مساعدت مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکent ادامه داده می شود. در دهه سری کمر جماعت دهاتی خرمی شهر پنجکent با مساعدت مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکent صاحبکار و پزشک عظیمجان یولداشف طبابتگاه دندان پزشکی بنیاد می نماید. رئیس شهر پنجکent عبدالخالق خالقزاده با رفت بنیادی آن شناس شد و به صاحبکار برای تا جشن نوروز آینده با استفاده دادن بنا با طرح زیبا آرایش دادن و سبزکاری و خرمگردانی نمودن صحن و اطراف آن دستور داد. باید گفت که طبابتگاه از 2 قبت عبارت بوده. در آن حجره‌های طبابتی دندان و در قبت دوم مرکز خدمت رسانی تشکیل کرده برای 8 نفر جای کار و معاش خوب مهیا کرده می شود. در دهه وحدت جماعت دهاتی خرمی شهر پنجکent سال 6 است که کارگاه خرد کارکردی شالی فعالیت می کند. آن با اقدام ساکن دهه صاحبکار اکرام صلاح‌الدینов با استفاده از محرک برقی و تجهیزات دیگری ضروری با طرح جدید ساخته شده است. با رئیس شهر پنجکent عبدالخالق خالقزاده ضمن بازدید از این کارگاه اطلاع دادند که اینجا در 2 نوبت در یک شبانه روز تا 1 تن شالی کارکرد شده برنج استحصال کرده می شود. در نوبت اول شالی بیخته تازه کرده، در نوبت دوم 2 نوع برنج و خوراک چاروا استحصال می گردد. سال جاری کشاورزان جماعت دهاتی خرمی در بیش از 500 هکتار شالی پرورش نموده حاصل فراوان به دست آوردند. آن در همین گونه 11 کارگاه خرد حدود جماعت دهات کارکرد شده با برنج مشهور خرمی که در بازار خریداران زیاد دارد تبدیل می یابد. ضمن بازدید از جماعت دهاتی خرمی رئیس شهر در خواجگی دهقانی وحدت به ذخیره تخمی کارتوشکا و شالی برای کشت بهاری توجه ظاهر نمود. گفته شد که خواجگی دهقانی مذکور دارای 53 هکتار میدان کشت و 4 هکتار باغ بوده. در آن سهمداران شالی، کارتوشکا و سبزیجات کشت می نمایند. ذخیره تخم شالی بسنده بوده. دهقانان تخم کارتوشکا را امسال نو کردند. با مسئولین جماعت دهات برای انجام دادن شدگاری زمین‌ها و کشت تیرماهی، کشیدن نوری‌های محلی با زمین‌های کشت، از حالا معین نمودن میدان کشت کارتوشکا و ذخیره کردن تخم نوهای سرحاصل آن، استفاده با ثمره هر قطعه زمین دستور داده شد. ساکن دهه خرم آباد جماعت دهاتی خرمی شهر پنجکent ادهم حییتوف در همکاری با شریکان رشد طبق لایحه اداره‌کنی همگرایی ذخیره‌های طبیعی برای رشد عادلانه و استوار در وادی زرافشان در زمین نزد حولیگی‌اش در مساحت 2 حصه گرمخانه بنیاد کرده است. ضمن بازدید رئیس شهر پنجکent عبدالخالق خالقزاده گفته شد که حالا آماده نمودن زمین گرمخانه ها ادامه داشته در آن پمیدور و بادرنگ و دیگر سبزیجات کشت می شود. در گوشه دیگری قطعه نزد حولیگی در 3 گرمخانه خرد معمولی نمودهای گوناگونی کبودی و شلغمچه برای چیدن تیار شده است.
аз ҳосили ин гармхонаҳо эҳтиёҷоти оила бо сабзавот таъмин шуда зиёдати он ба бозор барои фурӯш бароварда мешавад. мансур қучқоров сокини деҳаи сари камари ҷамоати деҳоти хурмии шаҳри панҷакент баъди хатми донишкада солиёни зиёд аз фанни тарбияи ҷисмонӣ ба шогирдон дарс гуфта шавқи онҳоро ба варзиш афзудааст. чанд сол қабл бар асари беморӣ дигар пешаашро идома дода натавонист ва ҳоло дар хона ба тарбияи фарзандону набирагон машғул аст. раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода ин омӯзгори собиқадорро аёдат кард. зимни суҳбат гуфта шуд ки бо дастури сарвари давлат пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои баланд бардоштани обрӯю эътибори омӯзгорон ва собиқадорон пайваста ғамхорӣ карда мешавад. дар ин боздид ҳамчунин сокини деҳаи ҳавзак маъюби модарзоди гурӯҳи якум ниҳолой чӯлиева аёдат карда шуд. ӯ ба рағми маъюбӣ ба буфандагӣ низ машғул мешавад ва маҳсули меҳнаташро ба ҳамдиҳагон пешкаш менамояд. дар заминаи дастурҳои сарвари давлат пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати арҷгузорӣ ва эҳтиром ба собиқадорони барӯманд раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода дар ҳар боздид аз ҷамоатҳои деҳот ва маҳаллаҳои шаҳр шахсони барӯмандро дидорбинӣ мекунад. сокини деҳаи шӯрча ғозибой орифов бошад солҳои зиёд ба хонандагони мактабҳои ҷамоати деҳот забони олмонӣ омӯзонида ҳамчунин дар вазифаҳои гуногуни давлатӣ ва ҷамъиятӣ кор кардааст ва ҳоло низ дар корҳои ҷамъиятии деҳа фаъол мебошад. дар суҳбат бо ин собиқадорони барӯманд барои мавқеи фаъоли ҷамъиятӣ саҳмгузорӣ дар тарбияи насли наврас изҳори сипос карда ба онҳо тӯҳфаҳои пулию молии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри панҷакент тақдим карда шуд. сокинони деҳаи наврӯзтепаи ҷамоати деҳотӣ халифа ҳасан барои сокини эҳтиёҷманди деҳа модари танҳо биби раҷаб норбӯтаева хонаи нав бунёд намуданд. хонаи ӯ соли равон бар асари сӯхтор пурра нобуд шуда бо ду духтараш ки яке маъюб аст бехонаю дар монданд ва имкони сохтани истиқоматгоҳи нав ҳам надоштанд. ҳамдиҳаҳои ҳимматбаланду некхоҳ ӯро дар ин ҳол танҳо нагузоштанд ва дар муддати кӯтоҳ барои ӯ 3 дархона сохтанд. раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода зимни боздиди корӣ аз ҷамоати деҳоти халифа ҳасан аз хонаи ӯ дидан карда барои ин иқдоми нек ба сокинони деҳа изҳори сипос намуда онро шоиста ва арзандаи дастгирӣ унвон кард. ҳоло ин модари танҳо дар хонаи нав ки нишони ҳиммату кори неки ҳамдиҳагон мебошад истиқомат мекунад ва аз онҳо миннатдор аст. дар канори роҳи панҷакент зебон бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри панҷакент ва сармоягузории соҳибкор салим аҳмадов маркази таъмини сӯзишворӣ барои нақлиёт ва хидматрасонии техникӣ сохта шудааст. ба раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода зимни боздид аз марказ иттилоъ доданд ки ба ҷуз таъмини сӯзишворӣ инҷо ба нақлиёт хидмати гуногуни техникӣ низ расонида шуда устохонаҳои таъмир ва мағозаи қисмҳои эҳтиётӣ низ ҷой дода шуданд. ҳоло дар марказ 4 нафар машғули кор буда бо омода намудани устохонаҳо шумораи ҷойҳои корӣ ба 9 нафар расонида мешавад. таҷрибаи соҳибкор иброҳимҷон абдуҳаннонов собит менамояд ки роҳандозии парвариши мурғи гӯштӣ манбаи хубии даромад аст. ӯ дар мавзеи қаволаи шаҳри панҷакент парвариши 2500 сар мурғи гӯштиро ба роҳ мондааст ва ҳар 45 рӯз онҳо то 3 килограмм вазн гирифта гӯшташон ба бозор бароварда мешавад. соҳибкор ҳоло чӯҷаҳои мурғи зоти гӯштиро аз хуҷанд меорад ва оянда ният дорад дар ҳамин ҷо бо насби инкубатор чӯҷа низ бароварда ба парвариш гузошта ба хоҳишмандон низ фурӯшад. раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода зимни бозид аз ин фирма ба соҳибкор ҷиҳати васеъ намудани бино ва зиёд кардани саршумори мурғ ва ба масъулони соҳаи кишоварзӣ барои рушди соҳаи мурғпарварӣ дар шаҳр дастурҳо дод.
масъалаҳои сатҳу сифат ва шароити таълиму тарбия, корҳои ободонӣ дар муассисаҳои таълимӣ зимни боздиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ҷамоати деҳоти Амондара мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт. аз ҷумла дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 32-юми деҳаи Амондара ки беш аз 1000 нафар хонандаро ба таълиму тарбия фаро мегирад, ба масъалаи шароити таҳсил, захираи маводи сӯхт, ҷустуҷӯи имконияти бунёди бинои иловагӣ ва муассисаи таҳсилоти томактабӣ дар ҳудуди он мароқ зоҳир карда шуд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 19-и деҳаи Майката бо рафти бунёди бинои нави муассиса ки дорои 3 ошона ва 27 синфхона буда бо маблағгузории буҷет бунёд мешавад ва ҳоло таҳкурсиаш гузошта шудааст, роҳбарияти шаҳр шинос гардида ба масъулин ҷиҳати тезоидани суръати сохтмон бо сифати баланд ва дар муҳлати муайяншуда дастурҳо дод. дар рафти боздид аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 63-юми деҳаи Роҷ ки дар назди он бо саҳмгузории соҳибкорон ва аҳли деҳа сохтмони майдончаи варзишӣ идома дорад, ба ташаббускорони ин иқдом изҳори сипос карда шуда, аз онҳо дархост гардид ки корҳои боқимондаро дар вақти муайяншуда бо сифати хуб анҷом диҳанд. дар маҷмӯъ бояд гуфт ки ҷиҳати истиқбол сазовор гирифтани 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, амалисозии сиёсати маорифпарваронаи роҳбари давлат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо иқдоми мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр, сокинони шаҳру деҳот ва шахсони саховатпеша силсилаи бунёдкориҳо, сабзу хӯрамгардониҳо роҳандозӣ мешавад. бо мақсади бо оби тозаи ошомидани мутобиқ ба сифати меъёри давлатӣ ҷавобгӯ таъмин намудани аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, хоса сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент, мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тадбирҳои зарурӣ меандешад. деҳаи Хоҷағариб аз мавзеъҳои аҳолинишини дурдасти ҷамоати деҳоти Амондараи шаҳри Панҷакент ба ҳисоб рафта, солҳо боз сокинонаш аз норасоии оби нӯшокӣ ва полизӣ танқисӣ мекашанд. бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва ташаббусу сармоягузории соҳибкорону сокинон тасмим гирифта шуд ки аз соҳили дарёи Зарафшон ба масофаи беш аз 3 километр ба диҳа хатти оби нӯшокӣ ва полизӣ кашида шавад. зимни боздиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз рафти бунёди хатти об гуфта шуд ки бо харчи беш аз 1 миллион сомонӣ то имрӯз дар соҳили дарёи Зарафшон 3 чоҳи амудӣ канда ба масофаи беш аз 2 километр 2 хатти об бо лӯлаҳои қудрашон 100 миллиметр кашида барои кашидани хатти барқ 2 трансформатор гузошта шуда, 37 пояи оҳну бетонӣ шиноида шуда, ҳоло бетонпӯш намудани ҳавз бо ғунҷоиши 250 метри мукааб идома дорад. об тавассути муҳаррик бо хатти об дар ин ҳавз ҷамъ шуда, аз он бо насби пойгоҳи обкашии дигар тавассути лӯлаҳо ба деҳа интиқол дода мешавад. ба ташаббускорон, соҳибкорон ва сокинони деҳа барои ин иқдом изҳори сипос карда шуда, зикр гардид ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент барои анҷоми он мусоидат менамояд. бояд гуфт ки баъди анҷоми ин кор беш аз 40 гектар заминҳои кишт обёрӣ шуда, сокинон бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин мешаванд. сокини деҳаи Хоҷағариби ҷамоати деҳоти Амондара нафақагир Худойқул Қосимов маблағи барои адои маросими ҳаҷ захира намудаашро барои соҳилбандии дарёи Зарафшон харҷ мекунад. ӯ солиёни зиёд дар мактаби зодгоҳаш ба хонандаҳо дарс мегуфт ва баробари ин ба кишоварзӣ низ машғул буд ва дар заминҳои соҳили дарёи Зарафшон ҳамроҳ бо дигар саҳмдорони хоҷагии деҳқонии Чашмасор шолӣ истеҳсол менамояд. зимни боздиди раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз рафти корҳои соҳилбандӣ қайд гардид ки наздик ба 30 гектар замини шоликории саҳмдорони хоҷагии деҳқонии Чашмасор ва беш аз 60 гектар туғайзори хоҷагии ҷангалии шаҳр дар соҳили дарё воқеъ буда, барои аз обхезӣ эмин доштани онҳо ва кушодани заминҳои нав ҳамасола зарурати дар масофаи 350 метр мустаҳкам намудани садди обшикан ба миён меояд.
соли дуюм аст ки ин корро худойқул қосимов ба ӯҳда гирифтааст ва барои мустаҳкам намудани садди соҳил беш аз 650 мошин сангу шағал кашонида тавассути он заминҳои соҳилиро аз хатари обхезӣ эмин нигоҳ доштааст. дар маҷмӯъ ин садди обшикан хатари зиёни обхезии дарёи зарафшонро дар фасли тобистон барои наздик ба 300 гектар заминҳои соҳили дарё дар ҳудуди ҷамоати деҳот коҳиш медиҳад. бояд гуфт ки бо бунёди ин сад соли гузашта ва соли равон 5 гектар замини нав кушода 2 гектари он ба гардиши кишоварзӣ ворид карда шудааст. бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва саҳмгузории соҳибкор Бахтиёр Акоев барои сокини деҳаи хоҷағариби ҷамоати деҳоти Амондара оилаи маъюб Ҷамолиддин Исмоилов дар маҳаллаи нави деҳа хонаи истиқоматӣ бунёд карда мешавад. ин оила ки соҳиби 3 фарзанди хурд аст то ин муддат дар шароити номусоид зиндагӣ мекард ва имкони бунёди хонаи навро дар қитъаи замини назди ҳавлигааш надошт. хонаи нав дорои 3 ҳуҷра буда ҳоло дар он аз ҷониби ин ҳамдеҳаи хайрхоҳу накӯкораш корҳои пардоздиҳӣ идома дорад. рӯзҳои наздик аҳли ин оила дар хонаи нав бӯрёкӯбон хоҳанд кард. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Амондара аз рафти корҳо дар ин хонаи навбунёд шинос шуда ба ташаббускори он арзи сипос намуд. гуфта шуд ки мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар таъмини ин оилаи эҳтиёҷманд бо ҷиҳозу маводи зарурӣ саҳм мегузорад. зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Амондара раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар деҳаи Майкатта бо омӯзгори собиқадор Эсоқул Фармонов дидорбинӣ ва мулоқот кард. ӯ беш аз 40 сол дар мактаби деҳа аз фанни таъриху ҷамъиятшиносӣ таълим дода садҳо нафар шогирдонро таълиму тарбия кардааст ва ҳаққи устодӣ дорад. дар суҳбат таъкид гардид ки ғамхорӣ ба соҳаи маориф, арҷгузорӣ ба омӯзгорон дар меҳвари сиёсати маорифпарваронаи сарвари давлат пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. ба ин собиқадори соҳаи маориф тӯҳфаи пулию молӣ тақдим карда шуд. дар ин боздид ҳамчунин собиқ афсари мақомоти амният сокини деҳаи Туркироҷ Аҳмад Маҷидзода ки ҳангоми адои хизмат дар сарҳад қаҳрамоние нишон дода ҳоло маъюб аст аёдат карда шуд. зимнан мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳр ин афсари шуҷоъро ба ғамхории пайваста фаро гирифтааст ва ҳоло дар ҳавлии ӯ бунёди роҳраву дарвоза идома дорад. рушди соҳаи кишоварзӣ омили муҳимтарини таъмини амнияти озуқавории мамлакати азизамон ба ҳисоб меравад. истифодаи оқилонаи обу замин, ҷамъоварии ҳосили фаровон бо меваю сабзавоти аз ҷиҳати экологӣ тоза, таъмин намудани мардум аз ҷумлаҳои аввалин дараҷаи кишоварзон ба ҳисоб меравад. сокини деҳаи сафобахши ҷамоати деҳоти Амондара Неъмат Султонов аз ҳар ҳиссаи 3 гармхонае ки дар замини назди ҳавлигиаш дар масоҳати 6 ҳисса бунёд кардааст соле аз фурӯши бодирингу помидор ва дигар сабзавот то 10 000 сомонӣ даромад мегирад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни боздид аз ин гармхонаҳо аз ин иқдоми кишоварзи соҳибкор қаноатмандӣ изҳор намуда таҷрибаи ӯ арзандаи пайравӣ дониста шуд. бояд гуфт ки соҳибкор аз ин гармхонаҳо соли 2-3 ҳосил мегирад. имсол баъди ҷамъоварии ҳосили бодирингу помидор дар онҳо сирпиёз шинонд ва баъди чанде он барои ҷамъоварӣ ва фурӯш омода мешавад. барои боғизо таъмин намудани замини гармхонаҳо Неъмат Султонов дар гӯшаи ҳавлиаш истеҳсоли биогумусро низ ба роҳ мондааст. бо истифода аз он аз 40 ҳисса саҳмаш ки шоли парвариш менамояд ҳосили баланд низ гирифта хоҳад шуд. барномаро идома медиҳем. дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент оид ба пешгирии падидаҳои номатлуб ва шомилшавӣ ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ ҳамоиш доир гардид. мубориза бар зидди ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои номатлуб инчунин пешгирии шомил шудан ба гурӯҳҳои террористӣ экстремистӣ
این نه تنها کاری مقامات‌های قدرتی و کارمندان مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند است. ما باید اهل جماعتچگی در این باره مبارزه بریم و صلح و آسایشگی کشور عزیزمان را تامین نماییم. تاکید گردید در همایشی که در تالار مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند برگزار گردید. همایش را مدیر شعبه رشد اجتماعی و رابطه با جامعه دستگاه رئیس شهر شیرینشاه نوراللهیف حسن افتتاح بخشیده قید کرد که چنین نشست و واخوری ها در قلمرو شهر دهات منتظم ادامه می‌یابد و باور بر آن داریم که مردم کهن بنیاد تاجیک خطر این پدیده های نامطلوب جامعه را درک می‌نماید. اشتراکچیان نیز در برآمد خود عاید به وضعیت سیاسی جهان سخنرانی نموده شکرگزاری از تنجی و آرامی کشور و خدمت‌های سازنده اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت امام علی رحمان نمودند. گزارش غیب الله محمدیوف و شهباز قربانوف. ادامه برنامه با اقدام سروری مؤسسه تحصیلاتی میانه عمومی رقم 3 شهر پنجکند واریس باباجانوف هیئت آموزگاران و خوانندگان با یادبود هنرپیشه شایسته تاجیکستان اولیمی اسکندر محفل ادبی و فرهنگی برگزار گردید. با مقصد اجرای قرار رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده جهت گرامی داشته هنرپیشه شایسته تاجیکستان شادروان اولیمی اسکندری با مناسبت 65مین سالگرد مولودش در مؤسسه‌های تعلیمی فرهنگی شهر و دهات پنجکند سلسله چاره‌بینی‌های بزرگداشتی این آوازخوان نکونام ادامه دارد. با اقدام سروری مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 3 شهر پنجکند واریس باباجانوف هیئت آموزگاران و خوانندگان در این مؤسسه تعلیمی با گرامی داشتی هنرپیشه شایسته جمهوری تاجیکستان اولیمی اسکندر یک محفل معرفتی و ادبی و فرهنگی برگزار گردید. این محفل گرامی داشت را سروری مؤسسه تعلیمی واریس باباجانوف حسنی آغاز بخشید. در این محفل گرامی داشت نماینده مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکند سید یونسی پیرامون نقش و مقام شادروان اولیمی اسکندر سخن گفت و با اهل خانواده و همه آنهایی که در این محفل اشتراک داشتند از نام رئیس شهر پنجکند عبدالخالق خالقزاده نسبت این سراینده اندیشه های خیلی جالب را بیان کرد. در این محفل یاد بود روزنامه‌نگار توردبای سالیزاده خاطرات خویش را درباره شادروان ابراز نمود. ادیب شناخته اسماعیل ظریفی ضمن سخنرانی خویش درباره اولیمی اسکندر چند شعر ایجاد کرده‌اش را قرائت کرد. همصنف شادروان قابلجان بابایف در این محفل پیرامون سالهای کودکی، نورسی، مکتبخانه خاطره های خویش را بیان کرده همزمان اظهار داشت که واقعاً اولیمی اسکندر یکی از صنعتکاران ورزیده و نامور کشور عزیز ما می باشد. سابقه دار مهنت جمعه‌بای سنگینوف در این محفل اظهار داشت که واقعاً اولیمی اسکندر پیرو پدر هنرمندش اسکندری تنبوری بود و یاد او را مردم پنجکند هیچگاه فراموش نخواهند کرد. از طرف خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 3 برای اشتراکچیان این محفل برنامه ادبی و فرهنگی با قرائت شعرها در وصف روانشاد اولیمی اسکندر، قرائت خاطره های همشیره شادروان دلبر بابای و دیگر صحنه های خیلی تأثیر بخش پیشنهاد حاضرین گردانیده شد که واقعا بار دیگر خاطره اولیمی اسکندر را از نو زنده کرد. از طرف یکی از سراینده های نامدار بخش فرهنگی شهر پنجکند یکی از شاگردان شادروان آوازخوان بخش فرهنگی شهر پنجکند حامد بابا مرادوف
با اجرای یک ترانه خیلی مرغوب یاد استاد خویش را گرامی داشت. همینطور این محفل یاد بود خیلی جالب تاثیر بخش برگزار شد. همگان باری دیگر از این صنعتکار واقعا نامدار هنرپیشه شایسته تاجیکستان با یک افتخار یاد کردند. در خادمه این محفل همسر شادروان زرینه شایی و با راهبریت مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 3 آموزگاران و دیگر مسئولین عرض سپاس خانواده خویش را بیان کرد. در جمهوری تاجیکستان کارزاری 16 روزی خشونت علیه زن اعلان شده است. وابسته به این موضوع در کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکند نشست برگزار گردید. ادامه این موضوع در گزارشی همکاران ما. خشونت علیه زن این موضوع اساسی رسانه‌های خبری بود. طی چند روز اخیر رابطه به این موضوع در کمیته حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکند نقشه چاره‌بینی ترتیب داده شده. در اساس نشانداد این نقشه چندین نشست و صحبت‌ها با اشتراک فعالان و کارشناسان جامعه گذرانیده شد. ما نه تنها در این کارزار 16 روزه خشونت علیه زن بلکه همه روزه برای پیشگیری این ظهورات نامطلوب مبارزه بریم. تاکید گردید در نشست نوبتی کمیته حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکند رئیس کمیته حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در شهر پنجکند مرادزاده مستانه در برآمد افتتاحی خود قید کرد که خوشبختانه سالهای اخیر خشونت در عائله کم به قید گرفته می شود که در این روند کارهای فهماندهی از طرف کارمندان کمیجراییه و دیگر ساختارها را نظررس ارزیابی کردن ممکن است. در برآمد خود مرادزاده مستانه نشاندادهای نقشه چاره‌بینی را یادرس نموده قید کرد که ما در جماعت‌های دوردست باز باید کارهای فهماندهی را جانانگ نماییم و به این وسیله می توانیم از این خطر ناسالم جامعه خلاص شویم. دیگر اشتراکچیان نیز در برآمد خود برای پیشگیری این ظهورات نامطلوب پیشنهادهای مفید پیشنهاد نمودند. گزارش غیب‌الله محمدیوف و شهباز قربانوف. بینندگان گرامی، در همینجا برنامه اطلاعاتی پیغام به پایان میرسد. برای هر یک شما در روزهای استراحتی خوش و با فراغت را خواهانیم. خیر، شاد و پیروز باشید.